пул интереснее ва я пулша метан ва дар бораи шнапс гап зад ки шнапс тайёрӣ намебина батлора тез брора ҳамун рӯз брора тай дасти Синат Шарипов да кор мекунад шон коргари Синат шид доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад доруҳо барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред дастсафка дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург аз 1 то 2 соат мебошад дастсафка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони гироми барномаи вазъияти репа ва кадом мехоҳад 20 сони кор кунад поён дар номера дар телеграмш бинависем 20 сомона мефаҳмонатан чихе кор кунед чихе менависен ай соати 9 сар то соати 4 бегара да телеграм менависен ҷавобтун мета агар ки ҷавоб надод значит пага ҷавобтун мета барои ки соати кори аз соати 9 то соати 4 бегара ва сарш мекунем мавзӯи якми ҳафтаи гузашта дар репи тоҷикӣ и бромадани навик буд яъне 10 июл навик ай чӣ бромад эвс бромад ва сторис кард ки нама 100% ва шнапса гуфт тайёр табин ки ва аз бин меғалта яъне навик бекор наштабдай ва полностью тайёрӣ дай фикр мекунам уҷа да ҳеч ка халалш намерасона шитай фақат текст навистае текст аз ёд кае ва агар ки батлш бениҳоят зур бигзара ва навик аҷоибот тайёрӣ да боша реперо да совет метавонам ки ҷои батл аз ёд кунӣ ва ҷои батл нависӣ хто мефаҳмем ки ҷо будай дуюм мавзӯи шахр буд яъне шахр баъди чанд қай хомӯшӣ баъди ин қадар хомӯшӣ ахир видео кард ва дар видео дар бораи атмина шудани батли 50,000 гап зад ки агар ки як бори дига ҳам хеле батл ташкил кунам атминит кунам ман дига вообще батл да хуш намешам ва дар бораи шнапс гап зад ки шнапс тайёрӣ намебина ва шнапс барои ки вай да пул интереснее ва я пулша метан ва тайёрӣ намебина ва батл мумкин интереснее бигзара барои ки фақат навик иҷода тайёрии хуб дидестай хайш хеле оз гуфтем навика мебинем агар ништяк ба тайёрӣ да бошад значит ҷои батл аз ёд кинам батлеро да муайян мешава ва бо шнапс я трек кард да трекш гуфт ки маем нигер ва да кориш насагай ки шикаст додан не ки мара не яъне вай шикаст додай ва оиди группаҳо гап зад гуфт дар тоҷикистон группа ганда қиндай кардан ва оиди Street Stars гуфт ки уна як группа мондагия Street Stars ва пешравишон бениҳоят систай гуфтак ва чира дар назар дошт шахр намедонем ва пешравии Street Stars сист гуфт вроди Street Stars баромад дора клип кардистанд ҳамаи кор кардистанд ки лидершон нест лидершон боша бо вообще ба филм ягон кор дига мекунанд се мавзӯи имрӯзаи мо оиди шон буд ва макс да сторизаш савол ҷавоб кард ва дар оҷа гуфтан гуфт ки қади ки фит кунам гуфтанш ки қади шона атмет кард ва шон ҷавоб дод ки биё сессия бозӣ накунем сессия роекунак накунем ва 2 моҳ пас ман меём трека дар тоҷикистон мехонем яъне муайян шуд ки шон баъди 2 моҳ тоҷикистон меяд ва 2 моҳи охир тай дасти Синат Шарипов да кор мекунад чунки уже клипош дар канали Синат Шарипов бромадестай вай маъноиро дорад ки раундои абишаткадагиша мумкин нахонаву ба ҷои ӯ клип бита трек бита ҳар хел барнома бита ва шон коргари Синат шид 100% Синат қандабза ва чорум мавзӯи имрӯзаи мо батли Ҳусейн Тайсон
батлшон қариб 2 моҳ пеш 1:16 гузашта лекозиам батлои 1:16 бронесе ва мумкин имрӯз пага финал шавад батлои 1:16 олиам бромадистанд. тамошобинони азиз, касе ки мехоҳад клип кна лекин монтажёру оператор надора, метонен дар ватсапу телеграми инами рақамҳо муроҷиат кунед. касе ки берун аз ватан метонен видеотонро роӣ кунед, монтаж када метиҳемтона. барои коромона дидан иқагинайна саршит рафте барои ки мекови хайпат ранги жолти пресса якас да кафан туфан мешава якас да чала кӯи шайтон ма истодар ана бистодар гирьяна ки сукай ҳаром баёд биёр хиёната баёд биёд неки мо омадем ки гарени ёра бишкаме набесу иресайнес мп клан группаи айтим рест хоси 1 миллион сарф кадите бефойда натурите холиб шиди тонисти мара давонда айб нашиди сади хасбула мо ҳабиба дай болои душаме капари доши қаҷосеши камара нара тоқа ки яке сармот месана ки совети ма ҳусейн дамия ки форад ки ажиотаж создавад шава байни чтобы одамо биёян интерес нишон шава батлора тез бурора ҳамун рӯз бурораш. мисол простой пример бигирем, ма чӣ карда будам соли гузашта батли рисолда ҳар рӯз ятаи мебуровардам ва то следующий 1:14 уже полни 1:8 ма полни тамом карда будам 1:16 ма полни тамом кардам ва уже иш тез буровардам хеле тез одамода интерес нишид ва фикр мекунам як рӯз пас нема ҳар рӯз батлота бурор барои ки ҳам просмотрош мехезан иша паддержка мекуна ҳам уже медонанд барои чӣ батл биёян ҳозир ҳеҷ кадарак надорад дар батл чӣ гап рафта барои ки батлоли 2 моҳ пеша буромадистанд. ҳамира назорат ки ҳусейн ва фикр мекунам ҳамаи тамошобинои мухлисои батл гуфтанем ки бачаҳко форатон батл зинда шава форатон батл давом дода мегира бидроен канали ҳусейн тайсонда батлора тамошо кунен лайк монен ва поделиться кунен ки чтобы рекомендация ютуб да брояву просмотрош бихезан чтобы ин мардак сум расхо дора ва чтобы мирғи дилиш набрав бо давом битам чиза хели поддержка хати ягон кас батл дига ташкил намекуна барои ки мебина ози хели рафтесай ягон гап мегам мегам хуна ҳусейн кард ҳеҷ ка дастгирӣ накард барои мо бидроен просмотрои батла бихезонен обязательно барои ки батл намбра ва охирон мавзӯи имрӯзаи мо и to boys группаи to boys be чӣ монд be лидер монд яъне ёген рафт группаи сомон рафт группаи сомониён рафт ва дазл тоқа монд ва чӣ хеле ки дазл гуфта буд мумкин ки кеша дар группа бигира ё ки агар ягон духтара бигира to boys намешава уже барои кеша бояд дар группа бигира ва ёгена дар группаи нав муваффақият ва бурдборӣ хоҳонем ва дазл да сабри ҷамил ягон одами дига дар барат биёв барои ки итак ёген хела хаб буд ва дазл держи спрат и буд имрӯза ҳамаи мавзӯое ки ҳафтаи гузашта дар репи тоҷикӣ гузашта буданд ва сабаби реп мурдан сабаби реп неинтерес нишидан фикр мекунам ин ҷудо накардани сум дар репа ҳамин реп дар сум ки ҷудо мекунӣ реп интерес мешава лек сумои ранги солҳои гузашта нема ҳар моҳ минимум агар реп дар 30 000 сомон ҷудо шава реп метавонад зинда боша ва ягон бародаре боша ки 30 000 сомон зиёдӣ дошта боша в течение асл 360 000 сомон дошта боша марҳамат муроҷиат ки ҳамн номи поён дар телеграм бинавис сумута расход мекунем.